шом бахайр кадбонувани азиз, тарзи таҳияи мост ё ҷурғот. Се сирри муваффақияти мост ҳаст. Якум шири серавған, дуюм 20 дақиқа ширро ҷӯшонидан ва мегузорем ки то ҳарорати хунук шавад ки ангуштамон насӯзад. Баъдан ба рӯи 1 литр шир 1 қошуқ мост истифода мекунем ё ки ҷурғот. онро бо шир хуб омехта карда дубора ба шир меандозем ва рӯяшро мепӯшонем. Ба муддати 4-5 соат дар ҷои гарм нигоҳ медорем. баъди 4 ё 5 соат ки аллакай нисфан мост омода аст, онро мекушоем ва ба яхчол ба муддати 5-6 соат мегузорем. хуб мост омода шуд, нӯшиҷон.